салом дӯстон, шаби гузашта шоҳиди боз ду рақобати беҳтарин дар бозиҳои даври яккашниҳои ҷоми ҷаҳон гардидем. Дар ин ду ҷуфтам фаворитҳо ғалаба карданд ва чунин ба назар мерасад, ки ҳамаи ҳангомаҳо дар марҳилаи гурӯҳӣ аллакай рӯй доданд. Аз ин ба баъд мо фақат шоҳиди ғалабаҳои бовариноки тимҳои пурқувват мешавем. Дар аввал кӯтоҳ аз натиҷаи ин бозиҳо гуфта мегузарем ва баъдан ба пешниҳоди хабарҳо шурӯъ мекунем. Имшаб ду тими осиёӣ тарки мусобиқа карданд. Япония бо сари баланд, аммо Кореяи ҷанубӣ бо шикасти бузург аз даъвогари асосии медалҳои тиллоии мусобиқа Бразилия. Дар бозии якум Ҷопон бо Хорватия ғолибро дар вақти асосӣ ва ду тайми иловагӣ муайян карда натавонистанд. Самурайҳо дар серияи зарбаҳои 11 метра бадтарин натиҷаро нишон дода 3 дафъа натавонистанд гол зананд. Бразилия барои онҳое ки свед доштанд, аммо дар ин бевақтӣ хуши тамошо кардани бозӣ не беҳтарин корро кард. Дар ҳол 4 гол зада тақдири бозиро ҳал намуд. Винисиус, Неймар, Ришарлсон ва Пакета голҳои зеботарини мундиалро заданд ва ягона голи таслимбахши Корея ҳам ба ин бозӣ нуқтаи худро гузошт. Бразилия дар марҳилаи якчорниҳоӣ бо Хорватия рақобат мекунад. Акнун мегузарем ба хабарҳои асосӣ. Дар ин фурсату фосила плей-оффи ҷоми ҷаҳон дар ҷӯшу хуруш аст ва моро рақобатҳои ҷолиб дар даври якчорниҳоӣ интизор аст. Мунтахаби Нидерландия кӯшиш мекунад Мессиро бо Аргентина аз роҳи мусобиқа бенасиб гардонад. Мунтахабҳои Англия ва Фаронса байни худ қуввозмоӣ карда мефаҳманд, ки кадомашон сахттаранд. Чӣ гуна сюрпризҳо моро интизор аст? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Криштиану Роналдо аз 1 январ бозингари дастаи Ал-Наср мешавад. Дар ин бора маҷаллаи Марка иттилоъ дод. Рӯзе ки гузашт ба ғайр аз бозии карнавалии Бразилия, хабари ба дастаи Арабистон гузаштани Роналдо аз ҷониби мухлисон хеле зиёд муҳокима гардид. Футболбози португалӣ умеди худро аз иштирок дар Лигаи Чемпионҳо кандааст ва акнун дар поёни карьераи худ ба хулосае омадааст, ки бо маблағи зиёд кор карда рекорд гузорад. Дар як сол Роналдо метавонад 200 миллион евро кор кунад. Тасаввур мекунед, ҳар рӯз он ним миллион ба даст меорад. Баъдан ин хабар аз ҷониби Пирс Морган рад карда шуд. Воқеан ногаҳонӣ буд чунин тасмим барои футболбозе, ки зери борони танқид қарор гирифт ва ҳоло ба марҳилаи муҳими ҷоми ҷаҳон омода расидааст. Аслан маҷаллаи Марка на ҳамеша дар расонидани хабари дуруст муваффақ аст, аммо инро ҳам хуб медонем, ки Роналдо пеш аз бозиҳои муҳим изҳорот медиҳад. Имшаб Португалия бо Швейтсария рақобат мекунад ва дар ин ҷуфт ҳар чӣ шуданаш мумкин. Шояд баъди бозӣ Роналдо аз ҷои нави кори худ эълон хоҳад кард. Дар бораи дастаи Ал-Наср чӣ маълумот аст? Ба ғайр аз он ки хеле сарватманд мебошад, 9 дафъа дар чемпионати Арабистони Саудӣ қаҳрамон шудааст. Аммо солҳои охир аз ғалабаҳои бузург дур афтода, шояд барои ҳамин ба Роналдо рӯ овардааст. Аз мавсими 2018 Ал-Наср чемпион шуда наметавонад. Дар ин даста бозингари Узбекистон Ҷалолиддин Машарипов бозӣ мекунад ва ҳоло рақами 7 ба ӯ тааллуқ дорад. Футболбози узбек аллакай изҳор доштааст, ки ин рақамро ба соҳибаш медиҳад, аммо инро аз ӯ ҳеҷ кас намепурсад. Мо аллакай дар ин бора гуфтаем, ки Роналдо агар ба дастаи Ал-Наср гузарад, дар Лигаи Чемпионҳои Осиё эҳтимолияти бо дастаи Истиқлол бозӣ карданаш вуҷуд дорад ва он гоҳ мо ӯро метавонем дар душанбе бинем. Ояндаи Сон Хин Мин метавонад дар дастаи Реал Мадрид бошад. Ин оянда дурахшон хоҳад буд ё не танҳо вақт нишон медиҳад. айни ҳол чанд бозингаре ҳастанд, ки роҳбарияти Реал Мадрид ба онҳо таваҷҷӯҳи беандоза дорад. Яке аз онҳо Ма Сон Хин Мин аст. Бозии ӯро айни ҳол бо нигоҳи таҳлилгаронаи худ дар ҷоми ҷаҳон дар сатҳи болоии Реал тамошо карда истоданд. Худи Сон Хин Мин нақши муҳими худро дар ҳайати Кореяи ҷанубӣ нишон дода истодааст. Асисти анҷомдодаи ӯ дар бозӣ бо Португалия хоси бозингароне аст, ки дар баландтарин сатҳи футбол қарор доранд. Дар масъалаи ҷалби футболбози кореягӣ Реал метавонад ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ шавад. Мулкдори Тоттенхем Даниэл Леви он нафаре аст, ки бо ӯ дар бозор кор кардан душвор мебошад. Аммо мадридиён медонанд, ки чӣ гуна дили ӯро мулоим ва об кард. Байни Реал ва Тоттенхем чандин маротиба харидҳои бузург анҷом дода шуданд. Шартномаи бозингари осиёӣ бо дастаи шаҳри Лондон то соли 2025 амал мекунад ва нархаш ба 70 миллион евро баробар дониста мешавад.
ливерпул дар баробари ҷустуҷӯи нимҳимоятгарон ҳамчунин талоши овардани ҳамлагарро ҳам дорад. аз байни ҳамаи ҳуҷумкунандаҳо роҳбарияти мерсайдиҳо ба хулоса омадаанд ки диққати худро ба Душан Влахович равон кунанд. ҳамлагари ҷавон метавонад ба системаи клуб туғри гирад. ӯ аллакай аз прессинг ва контрпрессинг хабар дорад. ба ӯ мавқеъ пайдо кардан дар сафи лашкари клуб осон мешавад. аммо ювентус ҳам нав бо ҳамлагари сербӣ мавсими якум кор карда истодааст. онҳо кӯшиш доранд то чанд мавсим бо ин ҳамлагар дар ҳайат бозӣ карда пас он ба ҷустуҷӯи дигарон бароянд. маҳз ба ҳамин хотир дар ливерпул хуб пай мебаранд ки овардани Влахович кори осон нахоҳад буд. барои розӣ кардани Туриньо намояндаҳои Англия омода ҳастанд ки дар баробари пешниҳод кардани маблағи бузург боз як дифогари дигари марказиро ҳам ба Ювентус диҳанд. гап сари Ибраҳим Конате меравад. баъзеҳо аз чунин пешниҳоди Ливерпул ангушти ҳайрат мегазанд. чӣ тавр мерсайдиҳо метавонанд як дифогари сатҳи баландтаринро ки ҳамакнун дар Ливерпул ҳам бозиашро пайдо кардааст метавонанд бидиҳанд. чунон менамояд ки дар ҳар сурат аз чунин ҷараёни кор Туриньо бурд хоҳанд кард. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Томас Менье барои идомаи карьераи футболбозиаш чанд вариант дорад. ӯ мехоҳад дар ҳама ин дастҳо бошад, вале худро чанд тақсим карда наметавонад. бозингари белгитабор ғайриинтизор барои омад дар маркази диққати дастҳои топ қарор гирифтааст. шояд худи Менье ҳам ангушти ҳайрат газад ки чаро клубҳои зубдаи аврупоӣ ӯро дар сафи худ дидан мехоҳанд. бозии Менье оне нест ки боиси таърифу офаринҳо бошад, аммо маълум мешавад ки дастҳо ба ӯ бовар доранд ва чизе ин футболбоз дар худ дорад ки барои дастҳои топ дар кор аст. айни замон Менье дар дастаи Боруссия Дортмунд бозӣ мекунад. Барселона тобистони гузашта ҳам кӯшиши харид кардани ин футболбозро карда буд, аммо ҷонибҳо дар нархи Менье ба як хулоса омада натавонистанд. дар баробари Барса ба футболбози белгитабор ҳамчунин клубҳои Манчестер Юнайтед, Ювентус, Милан ва ду даста аз шаҳри Лондон мароғ зоҳир карданд. ӯ бояд дар як куҷ нишаста ин вариантҳоро як ба як дида барояд ва беҳтаринашро барои худ интихоб кунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунаш наро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.